додгоҳи Хорух Муяссари Кӯҳистониро ба 11 соли зиндон маҳкум кардааст. задухӯрди беш аз 60 муҳоҷир дар як сохтмони Русия. Путин дастур додааст ҳамла ба Украина идома ёбад. аввалин медали биринҷии тими Тоҷикистон дар мусобиқаи ҷоми Элорда. дар шаҳри Хорух як шоиру наворбардори мустақилро барои ҳамкорӣ бо комиссияи 44 созмони иборат аз намояндагони ҷомеаи шаҳрвандии Бадахшон додгоҳ ба 11 соли зиндон маҳкум кардаанд. пайвандонаш гуфтаанд додгоҳ ӯро ба хиёнат ба давлат гунаҳкор донист, вале шикоят намекунанд, чун тавони мубориза бо мақомотро надоранд. Муяссар Саъдоншоев 28 сола аст ва ҳукмашро рӯзи 24 июн дар Хорух эълон карда, сипас ба Душанбе фиристоданд. мақомот ҷузъиёти парванда ва ҳукми ӯро шаҳр надоданд. ӯро ба он муттаҳам карданд, ки гӯё ҷаласаҳои комиссия 44-ро ба навор гирифта дар интернет паҳн кардааст. маврид ба зикр аст, ки танишҳо дар Бадахшон моҳи ноябри соли гузашта баъд аз он авҷ гирифт, ки дар натиҷаи амалиёти нерӯҳои амниятӣ Гулбидин Зиёбеков, як сокини Рошқалъа, кушта шуд. дар ҷараёни тазоҳуроте, ки баъди он бархост, 2 нафари дигар ба ҳалокат расиданд ва 17 нафар ҷароҳат бардоштанд. аъзои комиссия 44 дар он ҳодиса музокиракунандаи асосӣ бо мақомот буданд. бино ба иттилои Лента.ру беш аз 60 муҳоҷир дар як сохтмон дар минтақаи саноатии Руднева дар шарқи Москав бо калтакҳо ва чӯбҳо задухӯрд кардаанд. ба гуфтаи манбаъ, шоҳидон ҳодисаро сабт кардаву наворҳои муноқиша дар ВКонтакте пахш шудаанд. дар навор дида мешавад, ки муҳоҷирон якдигарро дашном медиҳанд ва ба сӯи ҳамдигар партовҳои сохтмонро мепартоянд. дар задухӯрд бо тахта, панҷараи оҳанин ва ҷорӯб аз ду ҷониб мусаллаҳ шуда ба ҳам дарафтодаанд. ҳанӯз маълум нест, ки муҳоҷирон аз кадом кишваранд. ба полиси марказӣ дар бораи муноқиша ҳеҷ гуна маълумоте ворид нашудааст. дар бораи зарардидагон низ гузорише нест. путин рӯзи 4 июл ба Сергей Шойгу, вазири дифои он кишвар, дастур додааст, ки ҳамлаи низомӣ дар Украина пас аз тасарруфи пурраи вилояти Луганск бояд идома ёбад. Владимир Путин ба вазири дифои ин кишвар гуфта, ки воҳидҳои низомӣ дар гурӯҳи шарқӣ ва ғарбӣ бояд вазифаи худро бар асоси нақшаҳои аз пеш қабулшуда идома диҳанд. вазорати дифои Русия рӯзи якшанбе ба Путин гузориш дода буд, ки ҳама қаламрави вилояти Луганск дар назорати артиши ин кишвар аст. тасарруфи пурраи Луганск як пирӯзии муҳим барои Русия хонда мешавад. Путин афзудааст, нерӯҳое, ки дар ҷанги Луганск иштирок доштанд, акнун бояд истироҳат кунанд ва тавоноиҳои ҷангии худро барқарор намоянд. варзишгари маъруфи кишвар, иштирокчии бозиҳои Олимпии Токио 2020 Шаббос Неъматуллоев дар аввалин мусобиқаи байналмилалӣ оид ба бокс ҷоми Элорда дар шаҳри Нурсултони Қазоқистон медали биринҷӣ гирифт. таври Кумитаи Миллии Олимпии ҷумҳурӣ хабар медиҳад, Шаббос Неъматуллоев дар вазни 60 кило дар муҳорибаи аввалаш намояндаи кишвари мизбон Байержан Байингоншеков дар чорякфинал варзишгари Куба Сальгадо Брайан Леонро мағлуб карда, вале дар нимфинал аз Танглатиан Айербековичини шикаст хӯрда ҷои сеюмро ишғол кард. гуфтаниси мусобиқа бо иштироки 400 нафар варзишгарон аз 10 давлат 28 июн шурӯъ гардида, имрӯз 5 июл ба анҷом расид. ғолибони мусобиқа ба иштирок дар чемпионати Осиё, ки баргузориаш охири моҳи октябр аввали моҳи ноябр дар назар аст, рохат мегиранд. ин буд шарҳи хабарҳо то ин дам. хайр, бо мо бошед.